ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Комментатори машҳури UFC Ҷо Роган гуфт ки Арманд Сарукян бо рафторҳои худ ӯро ҳайрон карда истодааст ва одамоне ки мегӯянд шахсони сарватманд ҷангвари хуб шуда наметавонад, Арманд тасдиқ кард ки ин суханҳо ҳақиқат надоранд. Падари ӯ миллиардер аст, ӯ пули хеле зиёд дорад, лекин худи Арманд тамоман танбал нест. Ӯ фикрҳои одамонеро ки мегӯянд агар ту дар оилаи сарватманд ба воя расӣ, пас ҷангвари хуб шуда наметавонӣ вайрон карда тавонист. Фарқ надорад ки ту дар куҷо калон шудаӣ, дар шаҳру ноҳияҳои хатарнок ё дар ягон ҷои дигар. Арманд туро шикаст медиҳад. Баъзе бачаҳо мегӯянд ки ман аз фавелаам. Хуб, ба ту барор зидди ин шахс. Медонӣ, вақте ки Арманд ба Лос-Анҷелес омада буд, ӯ дарҳол барои худ Ламборгини ба иҷора гирифт ва ба тамринҳо рафт. Ин чизҳо набояд ки кор кунанд, лекин бо Арманд ин чизҳо кор мекунанд. Ба бадани ӯ назар кунед. Ӯ ҷисман хеле зебо аст, ба монанди гӯштингирҳои сатҳи олӣ гӯштин мегирад. Ӯ дар стойка ҷангида метавонад ва усул гузаронида метавонад. Ҳозир ӯ боз ғазабнок аст ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надода истодаанд. Барои ҳамин касе ки рақиби ӯ мешавад, барор зидди ин ваҳшӣ, гуфтааст Роган. Бале дӯстон, нигоҳ нокарда ба он ки Арманд аз оилаи сарватманд аст, ӯ тавонист ки ба қуллаҳои баланд расад ва одатан мо шумо мебинем ки чӣ хел ҷангварон аз оилаҳои камбизоат чемпион мешаванд ё ба қуллаҳои баланд мерасанд. Лекин кам, беҳад каманд шахсоне ки ҳамаи чизро доранд ва ба чунин қуллаҳои баланд мерасанд ва Арманд яке аз онҳост. Инак дӯстон, чанд соат пеш Дана Вайт расман бозгашти Конор Макгрегорро эълон кард ва акнун расман Конор Макгрегор бо рекорди 22.6 зидди Макс Холлоуэй бо рекорди 27.9 дар вазни 77 кг рӯзи 12 июл дар турнири калони UFC 329. Ва дӯстон бинед ки дар 7 соат ин постер қариб 2 миллион лайк ҷамъ кард ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки Конор Макгрегор ҳоло ҳам ситораи калонтарин дар MMA аст. Ногуфта намонад ки ин реванши онҳо мешавад. Дар якум муҳорибаи онҳо ки 13 сол пеш гузашта буд, Конор пирӯз шуда буд. Ва дӯстон, акнун биёед оиди як-ду факти аҷиб гап мезанем. Чӣ гуна ки ҳамаамон медонем тӯли чанд сол Майкл Чендлер муҳориба зидди Конор Макгрегорро интизор буд, лекин ин муҳориба баргузор нагардид. Ана муҳориба зидди Макс Холлоуэй зуд баргузор гардид ва медонед сабаб дар чист дӯстон? Сабаб дар охирон баромади Холлоуэй аст. Чендлер дар ҳамаи муҳорибаҳои худ ҳатто вақте ки бой медод то охир хатарнок буд. Ӯ гӯштин мегирифт, текдаун мегузаронид. Макс бошад дар муҳориба зидди Оливейра ягон кор карда натавонист, вақте ки Оливейра ӯро ба замин меафтонид. Барои бозгашти Конор, Макс рақиби хуб аст, чунки Конор бо ӯ гӯштин гирифта метавонад ва зарбазанӣ карда метавонад. Бо эҳтимоли калон дӯстон, охирон муҳорибаи Холлоуэй зидди Оливейра сабаб шуд ки Конор ин муҳорибаро хост ва боз дар вазни 77 кг ки Макс дар он ҷо боре ҳам баромад кардагӣ нест. Баъди эълони ин муҳориба, Конор дар Твиттер ба Макс Холлоуэй муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: «Ма боз туро шарманда мекунам кӯдак, ту номи маро эҳтиром мекунӣ», навиштааст Макгрегор. Холлоуэй бошад дар ҷавоб чунин суханҳо навишт: «Эй одами бой, ту нисбати ман каме бо эҳтиром бош. Дар вақти ҷанг мо ҳамаи чизро мефаҳмем», навиштааст Холлоуэй. Ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? Фикрҳои худро нависед. Ҳозир бошад биёед мебинем ки дар карди асосии ин турнир боз киҳо баромад мекунанд. Дуюм муҳорибаи асосии турнир Бенуа Сен-Дени зидди Педи Пимблет. Сеюм муҳорибаи асосии турнир Кори Сенхаген зидди Марио Баутиста. Чорум муҳорибаи асосии турнир Брендон Ройвал зидди Лонир Кавана. Ва панҷум муҳорибаи асосии турнир Гайбл Стивсон зидди Элиша Элисон. дӯстон, чӣ гуна ки мебинем турнир хеле шавқовар аст ва аллакай баъди кам аз 2 моҳ баргузор мегардад ки бесаброна ин турнирро интизор хоҳем шуд. Дар канали мо обуна шавед то боздид хонобуду сарбаланд бошед.